савриқул эгамов падари абдурозиқ аз деҳаи шинги шаҳри панҷакен дар як суҳбати кӯтоҳи телефонӣ ин навиди оилавияшонро тасдиқ кард ва гуфт ки эҳтимол барои гузарондани маърака ҳамаи аъзои хонаводаашон ба шаҳри Дубай мераванд. Ба гуфтаи Эгамов, ҳоло писараш дар Ҳиндустон қарор дорад. Ин номзадро менеҷери лоиҳаи Абдурозиқ пайдо кардааст ва ӯ низ ин пешниҳодро пазируфтааст. Мо дар ин бора тақрибан 2 ё 3 моҳ пеш огоҳ шудем, аммо ҳанӯз арӯсро надидаем ва пеш аз маросим шинос хоҳем шуд, афзуд падари Абдурозиқ. Савриқул Эгамов соҳиби 5 фарзанд аст. Абдурозиқ писари дуюми оила аст. Абдурозиқ ҷавони 20 солаи тоҷик ки бо қадди пасту сурудхонияш машҳур шудааст, 2 соли ахир дар хориҷ аз кишвар иқомат дорад. Вай дигар шабакаҳои иҷтимоӣ низ фаъол аст ва аксу навораҳояш ҳаводорони зиёд доранд, аммо маълум нест ихтиёри саҳифаҳои ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар дасти худи ӯст ё сарпарастонаш. Абдурозиқ чанде пеш дар реалити шоу Big Boss 16 баромад кард ва бо ҳунари худ ҳунармандону сокинони Ҳиндустонро ба ваҷд овард. Соли гузашта Daily Pakistan гуфта буд ки вай дар як филм бо ситораи ҳиндӣ Салмон Хон нақшбозӣ мекунад ва намоишномае ки номи шартияш Бародар аст, соли оянда дар пардаи синемо пайдо мешавад. ногуфта намонад ки агар шумо мехоҳед ки рекламаҳои ҷолиби мағозаҳои шумо ё ин ки дигар ширкатҳои шумо дар канали Мевропро ҷой ёбанд дар барномаи беҳтарин, албатта пас метавонед ба рақамҳои ватсапи канали админ занг занед. ҳамчунин Салмонхон низ ҳам овози сурудхонии Абдурозиқ шуда бо ишора мегуфт: «Абду, ин тав рақсидан лозим». Аммо Абдурозиқ дар ҷавоб мегуфт ки бале, мерақсем. ин навор таваҷҷӯҳи миллионҳо нафаронро ба худ ҷалб гардонид. яке аз продюсерони рақами яки кишвар Раҷ Аҳмад дар саҳифаи шахсии хеш чунин нигошта буд: «Шояд аз сторисҳои ман пай бурдед ки Мадҳури Дикшит ҳунарпешаи дилписанди ман ва маликаи рақси классикии Ҳинд аст. бидуни шаку шубҳа имрӯз хеле хушам омад. ҳунарнамои як фарди тоҷик пешорӯи шоҳистораи Болливуд. Аҳсан, обрӯву иқбол насибад Абдурозиқ». Абдурозиқ қариб ҳафтае нест ки бо як навгонӣ кӯли мардуми тоҷикро ба ҳайрат наорад. як вақт дар паҳлӯи футболисти машҳури дунё Криштиан Роналду дида мешаваду гоҳи дигар дар рӯи daстони ҳунарманди машҳури Ҳинд Салмон Хон. ӯ дар ҳар як лаҳзае ки ба чашмҳо намудор мегардад, маълум аст ки хурсандиаш ҳадду канор надорад. кордаш болои роған асту аз касеву чизе шикоят надорад. дар ҳақиқат Абдурозиқ тавонист рекорд нишон бидиҳад. маълум нест ки видеонавори рӯи саҳна дар кадом як озмуни ҷаҳонӣ ширкат карданаш кай ба бинандаи мо дастрас мегардад, вале яқин кардан ба маврид аст ки аз шабакаҳои Ҳинд дар бораи ин хурдагаки тоҷикнажод барномаҳову ахборотҳои навин пешниҳод карданд. Абдурозиқ аз пешина дида хеле фаъол ва чусту чолок ба назар мерасад. маълум аст ки ӯро устодону менеҷерҳову продюсерон хуб тарбия намуда истоданд. мо низ аз пешравиҳои Абдурозиқ зиёд хурсандем, зеро ҳар навгоние ки накунанд фахри тоҷику тоҷикистониҳост. алё барои граница гузаштан одами боварнок чо кардӣ? ҳозир ман дар як одамо тавсия метавам, бахат граница хеле машинош комфортҳои хуб мебара, хуб меёра, ҳамда ба муроҷиат кард. бародаро шумоам агар ҳуҷҷататон тамом шудагӣ ва мехоҳем ки граница перескат кардан, ҳуҷҷататонро садфоиза кардан, бахат муроҷиат кунен ба дили пур. Машинаи комфорт хуб мебара ва хуб меёратон. бале, дар ҳақиқат муддати 2 сол аст ки ширкати Бахаро мо ба кулли муҳоҷирон тавсия медиҳем.